Ама соло сиюми сентябр рузи бузургдошти Мавлоно Джалолидини Балхи жашн гирифта мешават. Мавлоно Джалолидини Балхи тахминан соли 1227 дар шахри Балх ё дар вахши Тоҷикистон ба дунё омадааст. Номаш Аҳмад Джалолидин, тахаллусаш ба Мавлави машҳур аст. Дар ин санаи хотирмон яке аз фаъолзанони маҳаллаи Навбаҳор. Зани фаъол дар ҷомеа собиқ муаллимаи мактаб парваришгоҳи Орун Хуҷаев Муҳаббат Неъматҷонова рӯзи милод дорад. Имрӯз дар ин маҳаллаи Навбаҳор ҷашн болои ҷашн. Яке аз шоири барҷастаи Мавлоно Ҷалолиддини Румӣ ҷашн гирифта истодем. Дар ин маҳаллаи Навбаҳор боз хурсандӣ болои он хурсандӣ, ки яке аз модари намунаи маҳаллаҳомо муҳтарама Неъматҷон Муҳаббатхон, ки 70-солагии худро ҷашн гирифта истодаам. Ҳаме ин шукронаҳои беадад мекунем, ки замонаҳомои аз ҳама тинҷи амонӣ гардонад. Дар қаҳвахонаи Себарка хешу пайвандон, дӯстон, ҳамкорон ва шогирдони соҳибҷашн сарҷам омаданд. Имсол ин фаъолзан ба синни 70 баромад ва барои табрики ӯ намоянда аз раёсати кор бо занони вилоят ташриф оварданд. Ба шумо тани сиҳат, хотири ҷамъ, дили берҳам орзу мекунам. Бигзор боз саҳсологиятонро чунин ҳамумо ҷашн гирем, боз давлату халати пешини. Муҳаббат Неъматҷонова 3 сентябри соли 1952 дар оилаи коргар ба дунё омадааст ва то имрӯз чандин шогирдонро тарбия намудааст. Ӯ соҳиби 13 набера ва 7 абера мебошад. Муҳаббат Неъматҷонова аз соли 1984 то соли 1995 ҳамчун раиси иттифоқи касаба фаъолият бурдааст. Барои модари дилбанди азизам, яъне беҳтарин арзишҳои олии инсонӣ, дарӯз умрӣ, тансиятӣ, хонаободӣ ва хотирҷамъиро хоҳонам. Ҳамеша дар байни ёру дӯстон ва пайвандон зебо бимонам. Ба гуфти дӯстони соҳибҷашн, ӯ ҳамчун як зани намунавӣ дар ҷомеа шинохта мешавад ва ҳамаи фарзандонашро хуб тарбия намудааст. Ҳамин тариқ ҷашни зодрӯзи Муҳаббат Неъматҷонова хубу хотирмон ва дар сатҳи олӣ ба анҷом расид. Гузориши Сабрина Сангинова ва Ҷамшедзода Ҷаҳонгир барои барномаи иттилоотӣ Паёми Рӯз.